Салом алайкум бародаро. 6 телефони зуд гирифтагием 2020-21 даврашон гап мезанам. iPhone 11, 12, 13, 14 аст. Яда бародар iPhone X гуфтад, на iPhone X нархш 3100 сомон. Пачка бародаро доставка вилояти Хатлон Душанбе ҳам доставка мекунем. Шумо агар Алишид шушин, Алишид ай пеш бин бародаро гап мезанем. Шаҳри Қурғунтепа, кӯчаи Баҳор, магазини Акаи Сабҳони iPhone X гуфтад бародар. iPhone X наиш Redmi 9 нархш 1100 сомон. Наиш Redmi 10 1600 сомон. Наиш Redmi 9 800 сомон. Лабои модель телефон аст. Шаҳри Қурғунтепа, кӯчаи Баҳор, магазини Акаи Сабҳон бародаро. Номеремон 107 89 18. Шумо телефони сӯхтагӣ шикастагӣ биёрем, булоштон метавонед телефони пачкатон метавон бародаро. Номеремон 107 89 18. Кадоми мақсад YouTube дора? YouTube дам канал дорум. Телефон тиҷеб занед. YouTube дам бародаро канал дорум. TikTok дам канал дорум. Шаҳри Қурғунтепа, кӯчаи Баҳор, магазини Акаи Сабҳон бародаро. Бисёр вақт бардоштан наметавонем. Клиентомон бисёр айсови ҳами ҷиҳат клиентомон пешмон бисёр бардоштан наметавонем. Шаҳри Қурғунтепа, кӯчаи Баҳор, магазини Акаи Сабҳон. ҳамҷа бинем видеом даст адресом бародаро. Номеремон 107 89 18. Лабои модель телефон ҳаст бародаро. YouTube да телефон ҷеб занед. YouTube дам канал дорум. дар пани худо бошед бародаро. Лайкҳоро бизанед, подписатсия кунед. Чӣ модель лайк кунед, дар комментария нависед. Видеои оянда дар канал форматем.